Бардаро боз ятаи дигар Hyundai Elantra соли 2024 7 моҳ даст. Мошин 94000 км пробег кати. Дискачои фасон дорад. Сарочни фурухта бошад, нарх 175000 сом. Сборкаи Хитой бардаро. Мотор 1.6. ҳуҷҷат доштааст, утилизатсия ҳам доштааст. Хайдаро марҳамат. Нигоҳ кунед, на панаваст мошин гаштаги нест уман биён хато намекунед. 4000 чи аст 4000. این ماشین ها میگن که قبول کردیم برای من ارزان فروخته ایستادیم 175 نرخ بهت ارزان نرخ دست رس است برادر تماشا میکنید اول سالن کوژنی سالن چوروینا الکتر задний дефлектор салон чушам хушрак аст без ключевой доступ люк дорад нигоҳ кунед салон чушам хушрак аст ана пробег гуфтем 4000 лянкоша наклейкоша камдаги нест диге рулчаш хушро кожни руль мультируль рулош полкругли режим вождения дорад, автохол дорад, коробка автомат, старт-стоп дорад. Кондиционер хай албатта дорад. Я бур заводить мекунем. Овозошам паст как аст. Расходаш беҳад кам аст. Расходаш бардара беҳад кам аст. Так эта чушо не. Варианти Америкаша чанд бор монда гирдем 180 190 ба. Мотори ду мешад ва ё. Ани мотори 1.6 беҳтарин. Овозошам паст как аст. Гуфтем хайли люкам дорад. Марҳамат бардаро нархи электромобило аст. Ки охири ба электромобил ва расход дорад, расходи кам. Хелас бардаро марҳамат. Успектен нархи беҳтарин. Бай. Бардарои ман марҳамат. Ҳастед амҷа дӯстдорони Opel Astra FK Хаҷибек. Ана ин мошинча барои шумо. Нигоҳ кунед чӣ хушрак аст. Амҷа додаракҳои мо вардаган. Мошинчашон ҳолаташ идеални. Бо тонировка доштааст 6-7 моҳ тонировкаош. ҳуҷҷатош 10-11 моҳи дигар утилизатсия ҳам доштааст. Солаш 1997, номерчашон хушрак, падарка, газ, бензин, мотор 1.6. Сеташам бинед чӣ хушрак. Сеташа бинед бардарои ман. Зеленка мекуфтан, чӣ мекуфтан? Ина номерош бо 2003 даст. Кадоми таваллудаш 2003 бошад додаракҳои ин мошинча барои шумо. Тонировкаи сатфоиза дорад. Дискачои шапалоқ дорад. Шапалоқ мекуфтан, чӣ мекуфтан? Балонош нав нест мекуфтан бардарои. Булиштел чоша бинед чӣ хушрак. Як вақт да таво дӯст медоштам ин мошина бовар кунед ки хобон ба медаромад шаб бен мошин. Ҳозирам мошинчаи зор аст бардаро. Ҳозирам барои бачаҳо ёш актуални мошин аст. Ҳолати салон, салонаш тигр бардаро ина. Салон номаша тигр мегӯянд. Бо чӣ дорад ина нигоҳ кунед. Ручкаош ой даст электропакет нех. Кондиционер доштааст бардакун кор мекунад намекунад намедонам. Пробегаш 210,000 км ак худо медонад. Гаштагаз ё зиёд. Хуб чӣ гап зарем. Хайна дуайрабака переходка мешад, яъне ки рестайлинг мешад бардаро. Мотор коробка ходовоёш чопка уфта ҳисобан газ катям хушрӯ мегардад, бензин катям. Боз биёд қати устотон проверка кунед. Чашкаш варид надоштааст бардаро, ҷои нозукаш не Opel чашкаш мешад, чашкаш варид надоштааст. Марҳамат на бардарои ман фикратон насед, лайка фаромӯш накунед ва канали мо обуна шед. Боз не ин дигар мошинаҳо навороша метавонед аз канали мо. Бай. Бародарҷонои ман дӯстдорони BMW тамошо кунед. ин хушрӯгии мошина бинед бардаро. Сет шавинед чӣ хушрак аст. ин мошинча бардарои ман FC нест, F36 аст. кузуфи F36. ин тройка не уже бардарҷоно, сеюм серия не, чорум серия мешавад. Мотор 2 литра твин турбо мошин Америка, ҳолати беҳтарин кати соли 2016 рестайлинг. Фарош адаптивни LED бардарҷоно. Нигоҳ кунед чӣ хушрок қаду қиматаш. Кузуфи Grand Coupe. Купе дорад, ино Grand Coupe дорад. Купеошон кузуфи F32 мешавад. Имрӯз якта сафед мондем. Ана инаш F36 Grand Coupe 4 дара аст бардаро. нигоҳ кунед охе. Тонировка ҳуҷҷатоша нав гузарондагиан солона. Нархаша 200,000 гуфта истодам барои шумо. Срочна 190,000 сом без савдо охири нарх аст. 4 балон пачка, кузуфош тоза, идеални аст мошин. Мебинед роҳат мекунед на. Марҳамат ҳаст хайр доро. Ахи бо шумо бинед чӣ хушрок аст. X-Drive даст ба мошинчаи мо. Меки бардаро мошин аст масалан. Экономичный 8 литр 9 литр расход дорад. Ҳолати салон, кожни салон, дарош без рамка аст бардаро, ина дарош Grand Coupe. Дарош без рамка гуфтем ҳар чордараш. Ана марҳамат 2015 даст бари дараш шуди. Сидени чо М кади сидени лифт, памят сидени дорад рулои М. Пробегаш 203,000 км родной пробег. Липистокчо шавинед монитор дорад. Торпедошам хушрак аст. ин амиха ҳолат дорад. На панав аст мошинча бардаро идеал. Чӣ хел аст бардаро